салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. бародаро, имрӯз фаро расид ки як чиза шумо дар реклама мекунем ва хуб гӯш кунед ва метавонед ки истифода баред дар саломатии худтон. Ҳамин нунбой дар болош кунҷит дора. Як хел нунбой дар болош кунҷити сиёҳ дора. Мехриша камтар тезакай. Ура сиёҳдона мегӯянд. бародаро, равғани ҳамин сиёҳдона дар 78 ҷо фоида дора агар бихриша. барои ҳамо шуморо тавсия метавонем ки аз ҳамин равғани сиёҳдона истеъмол кунед. яъне салат мекунӣ, мерезӣ дар салатат. авқот мекунӣ, иқагай боло авқотат мерезӣ. вақте ки шакароб мекунед, аз болои шакароб камтар метавонӣ бирезӣ ва ҳамира истеъмол кунӣ ва кам кам бихӯред. бародаро, ин дору бисёр фоиданокай, мизҷозаш гармай. шумо метавонед аз ин дору истифода баред ва барои ҳар саломатитон фоида дорад. яъне куҷоятон хронический қиртақдар, яъне дар ҳама чизи одам фоида дора. шумо метавонед ки аз ҳамин дору истеъмол кунед. кадомеда ҳамин дору дар кора ё ки равған, ин равғане вабше. кадомеда ҳамин равғани сиёҳдона дар кора, рақамҳои рӯи экрана занг бизанед, заказ кунед ва шуморо доставка дора мебиёра мета. меравем мавзӯи дигар. кадомеда каналҳои YouTube дар корай, яъне нами каналҳое ки YouTube ки шумо тамошо доред, агар кадомеда хеле каналҳои YouTube ам дар корай, бозам ҳамин рақамота ки занг задин, саволтона метиҳед ки канали чандта подписчика дар корай. 500 тага, 1000 тага, 2000 тага, 3000 тага, то каналҳои 80000 тагара дорем. буфорота монетизация, буфорота бемонетизация, буфорота пинкоддор, нафорота бе пинкод, фарқ надорад. яъне ҳар намудаш ҳаста. кадомеда ҳам хел каналҳо дар корай, занг бизанед, саволотона бутед ва дастрас кунед каналҳоро. ана мегзарем аз темаи кроссовки. бародаро, кроссовки дар видеои оянда гуфта будем ки шахсоне дар кроссовки дар корай, кроссовки ба қарибӣ доставкашам туғрӣ мекунем ва шумо метавонед ки кроссовкиро заказ кунед ва доставкаш қати оварда метиҳандтон бо нархҳои арзон. гирен, бупӯшен, ҳаловат бибаред. кадомеда видеои ман маъқул шуда боша, якта лайк бизанед ва фикротонро бинависед. мо дар фикрҳои шумо ҷавоб метем, яъне дар саволҳои шумо ҷавоб метем. дар рӯи экран рақамҳо ҳастай, бахшиш. яъне шумо занг бизанед, мо шуморо ҷавоб метем. боқи худованд ҳамотон нигаҳбон боша. якта лайк шава ва дар канали ман ҳатман обуна шавед. аз видеоҳои оянда бохабар шавед.